همین آدمو بالابولی کیستا آدمو را سیاه میکنن بسیار خواب باور نکنید مشاعره را به نام شنابس کنیم صدای کوچه را به نام استیوپا ай баронаш тар кадаги ба тамош алан дошт ҳамихе дурушта гирифт биррафина раҳмати худ раҳмат то ҷое ки тира ҳурмат накардан ва фикр мекунам наёмадам фақат хезерата ин неми падешка мекард صدای کوچه با استیوپا میکنیم مشاعره با شنابس ва ягон нафрат дорид ҳами хезер реп ҳафта ра мухлис галасават накунаву як комитет кинем як худован айма акав дода рапа барма гирифт замин мухлис дод бале ки натури амёд да барма ассалому алайкум тамошобинони гиромӣ имрӯз барномаи мизи репай ва чӣ хеле ки аз рӯи ковер шумо дидестен мавзӯъ дар бораи репҳафта мерава ва хостам бо реперо суҳбат кунам ва репҳафтае ки мешава камтарак навгониҳо ҳастае камтарак алгоритми интихоби треки ҳафта камтарак иваз шудагие ва мутаассифона бародарои репермон ё ками бачидагиам дар байни мо якта репере тамом ё бисёр сиёмкаш кардем ё ки вақт надорам хата муаррифӣ мекардӣ бародар хеле репери не просто ман репер тамом микрофон метонед обычный репер хай никим да репер рейвнай рейвен чанд қашид реп мехонӣ аки хай хела шиди хеле конкретно қафош нестам 75% тамошобинои канали мо и тоҷикое мебошанд ки дар Россия кор ва фаъолият мекунанд тинков боша барои вайора условиҳои зур-зура пешкаш кардесай бо тавассути картаи тинков блек мешавад ба тоҷикистон қирғизистон ва узбекистон бе комиссия пул рӯй кунӣ ва бо дар приложенияш мешавад дида ки пули рӯй мекардагид мисол чанд рублай чанд сомонӣ мешавад приложение тинков ва ғайри забони русӣ мешавад бо ба забони тоҷикӣ узбекӣ ва қирғизӣ кардан дар ёд бигирем ки бо мешавад колл-центри тинков занг занӣ ба забони тоҷикӣ русӣ ва қирғизӣ гап занӣ картаи тинков блека мешавад дар тамоми территорияи россия заказ карда ва бепул ба любой ҷои россияра мебаранд метанад картаи тинков блека метонӣ аз ссилкаи поёни видео буда заказ кард знаешь намеам неконкретни репери неконкретни мақсад оз аки хеле медонем таки чӣ реп бемаъне шидагия ҳеҷ реп бемаъне шидагия дар кадом маъно яъне чӣ ба реп бемаъне маъное ки бисёр репер пайдо шидагия ҳамин ҳозир репер нест ҳозир брачка дар мизи реп фақат як репер ҷои дигар репер тумара бигӣ ана в общем чанда реп хондагӣ намедонам ягон бор батл биромадагӣ ҳастӣ ягон бор батл биромадагӣ нестӣ ягон бор дар репҳафта иштирок кардагӣ ҳастӣ иштирок кардагим чанд шуда дар ёд дорӣ репҳафта чӣ хеле буд мақсадам хеле ҳама ҷамъ мешидам гап мезадам не репҳафта мақсад чӣ хел сум мегирифтӣ куҷо овоз мегирифтӣ ҳамун алгоритмаш маххуд буд в общем хай иштирок накарда барои ҳам намедонӣ ягон накрутка задагӣ нестӣ фаҳмом бародарои гиромӣ имрӯз ғайри бародармон рейван ситумби хезе авлод ҷазир aka садон ҳузур дорад ки дар гузашта ҳозиам реп мехонӣ как репер тра метонем гуфта менависим намехонам не как репер тра гуфта метонем ё ки бывший не ҳозирам менависим ҳозиам репери ой дигам репер ҳозима шариф репер мекоя якнимта репер уже якнимта репер если агар ки надонен ҷазир яке аз не основоположники хезеай мерика ба шумо имконият метаҳад ки шумо дар оҷа зиндагӣ кунед таҳсил кунед ва кор кунед рӯзона даромадтон метавонад аз $150 то $200 шавад барои ин кора кардан ва ба америка рафтан шумо бояд дар лотареяи грин карта иштирок кунед лотареяи грин карта ҳамасола аз 5 октябр то 8 ноябр давом мекунад кадоме ки дар лотареяи грин карта иштирок мекунад ва ё имконият доранд ки ҳамун 50,000 нафара дар дохил шаванд зиндагишона 360 градус иваз кунанд бароям бародаро мо грин карта пур мекунем грин карта кунӣ бепулай лек барои хизматрасоние ки мо ба шумо пешниҳод мекунем и тавассути онлайн шумо ай хонатон намеброен ва хонагиётон дар дигар давлатам бошанд хитон дар дигар давлат ягон проблема нест мо ҳамаша ҳал мекунем танҳо ин ҳамин номерои ватсап да бинависен кортона ҳал мекунем кадоме мехоҳад ки корш бепул ҳал шава ютуба тамошо кунед
грин карта прикинира хитон ёд бигирем. Так, Хезе клан, XZ клан, основоположникаш ҷазира ва номи Хезе и хитзона буд. ҷое ки ҳама хито мегӯянд. Ва соли 2012 инҷониб в общем битмейкер, звукач, ҳамаи чизои бачакҳои Хезе ҳамин буд. В общем генератор идеяшон буд то соли 2016 ра. баъди 2016 хай пас зиндагӣ шида, бачакҳо далиша хай пас зиндагии хичон шиданд ва ҳозир баи Хезе авлод фақат райдер мондагӣ тамом бафид. Оки райдер баромад мекуна Хезе гуфта. Ба барона мегаи хайха Хезе. Ками. Ва барои чӣ мо ҷазира даъват кардем? Ҷазир дар бисёр проектҳои репортал тиневой паси пардада бисёр маслиҳатҳо бисёр чизора пеш бурдагем, якҷоя проектҳоро кашидагем ва барои ҳамун имрӯз хостем ки дар пеши камера иконаш фикроша дар пеши камера буга. бо ҳузур дора дар мизи репи мо шахсияте ки дар репи тоҷикӣ як сумоиро овард ки баъди вай 5000 сомон ҳичи шид. номаш Синат Шарипов ки репи тоҷикиро як уравинда хезонд ки одамо уже бовар карданд ки репа мешава ҳамчу профессия қабул кардан. яъне медонанд ки барои батл биромадан метавонӣ барои як батл то 50-100 ҳазор сомонира кор кунӣ. ин буд бародармон Синат Шарипов. брат, ҳозир мо мехоҳем ки чтобы репа восстановить кунем, не ки якам тарак темпи дига хати. барои ҳамун имрӯз туро даъват кардам, барои ки ту ушеш ай реперое ки қатид ҳамкорӣ мекарданд як қобча чиро омӯхтагӣ ва метавонӣ уже ҳамун определёни чизое буд метавонӣ ивазшон кунӣ. барои ҳамун худут бениҳоят иҷода дар корӣ, так як собиқаи корид ҳамин чиза метавона решат куна. яъне мо имрӯз бояд як проектеро пешниҳод кунем монанди репҳафта ки репам боша, чтобы уверен бошем ки ҳамин ҳафта реални ҳамин одам якум ҷо гирифт, а не то что ё ки вая мухлисош принципиални кор карданд ё ки вай накрутка кард. так як рептиҷаида накрутка бениҳоят бисёр буд, безор шидагӣ будем, бароям баъд дил мо хунук шидагӣ буд. салому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони гиромиқадр. дар ҷо ҳузур дора Шарипов Шаҳбоз, яъне Шон МС буд. хушомад яка. додарам хай якумор дистам, акара якумор шиндам ба худо нашуд Хезе. хата бисёр мебинем ва ман фикр дорум нашуд ами репҳафтаи худат чиз минато мегумонам ика вақт реперо дар барат бидан, ика вақт раскрути худат кадаги шакл накун, ҳамашона мақсад худат дастгирӣ кадаги пулкоркунӣ репхонира даже тарзи съёмка, кинош, клипш, короче як гала як қобча чизое ки худат омӯхташона. ман встречный савол метавонам дар худат барои чӣ ҳозир ҳамо дар бари ту нестам? я моменте меша ки мисол ту нуждат дорӣ ки мисол дастгирӣ кунанд, яке нестам. дастгирӣ мекунанд? я история даже намекунам. Дастгирӣ пули не. пули не, мисол падешка сфераи худат да. мисол нестам. умизиребда бисёр омада буданд. умизиреб камтарак официальнитар буд. дар умизиреб натонистем темоиро обсуждат кунем ки именно дахолат ба реп дорад. барои ҳамун ӯро дидан хиёл кардан ишамам хеле мешава. фикр нест. ма фикр шахсӣ ман мегӯм, ту ҳамин чиза ташкилотчӣ ташкилот кардасти вақте реперан, официально реперан, худат мисол представители репери тоҷикӣ бояд ту бояд ояро файрод мекардӣ меомадан. то ҷое ки тура ҳурмат накардан ма фикр мекунам наомадан. яъне падешкашон нестай дар ин ҳолат. яъне миту дамирӯз дар кор буд ки ҳамо дамиҷа бошанд, абсудит кунӣ мисол мизи репта репҳафтата наомадан, қатъият ягон масъала ягон машварат накарданд. фикри мая ки хата ҳурмат накардан ва ин қадар меҳнате ки ту кардӣ дар ҳаққи ваё мисол ёрдаме ки ту дар ваё кардӣ ягонша синид накардан. кай тарафи ту ҳам хеле дида мешавад, но ман фикр мекунам иҷода эҳтиромам дар кор нест, так як ҳар як аз зиндагии хича дора вора маҷбурам кардан мешаванд, так як ҳозир ваё активни реперам нестанд бисёриш. мисол ма баъди ка навистам, баъди гуфт ки кор даем ака, агар не бе ягон проблема меём.
сол як вақте да мондем бисёр вақт мо рӯзо якшанбе мемондем но ҳолатам хеле шида сарпарасти мо Тинков чӣ хеле намедонем бародаро сарпарасти барномаи мизиреб официально Тинков ай ва Тинков барои шумо пешниҳод мекунад бе комиссия ба Тоҷикистон, Қирғизистон, Ӯзбекистон пул рой кунен ва бо колл-центрш ба забони тоҷикӣ, ӯзбекӣ, қирғизирам аст. Телефон мекунед ба забони худ гап мезанед. Приложениям ба забони тоҷикӣ, қирғизӣ, ӯзбекӣ ай. Ва бо як чиз дигаро фуромӯш накунен ки ҳар як суммаро ки шумо рой мекунен бо автоматически метонем бинен ки рубли рой мекардагитон чанд сомонӣ мешава ва картаи Тинкофа гражданони Россияам набошен метонен заказ кунен дар ки ҷои Россия бошен набошен картара меоранд метантон дальше мерем. дар ҷаво ҳузур дора Маъруф Акобиров амин бидонӣ кад ҳози машҳурай ба Маъруф Вайн ки ҳамроҳи Ҷазир насиб карда бошад проектҳои бениҳоят хуб доранд недавно як клип карда буданд клип мада махул шуд чанд просмотр гирифт 65 رو رفته بود. این برای اینستاگرام خورده بود. باید میلیون میگرفت زور بود. یوتیوب دارم نکرد. السلام علیکم. короче бениҳоят трек мада махул буд. в общем качовый буд барои ҳар хел чизо истифодаш бурда мешуд. хай насиб. ман қашам мегум ки мезани. Репер шуда как хӯк. Не буд. Буд. Иё чӣ меган? Перевёртиша. Компот айдади шумо чӣ аст? И бародар як мотивация бутам. Я бародар буд, я бародар доштам, номи Шаҳбоз буд. Аз соли 2008 то соли 2013 хеле шапидагӣ касе чизе мегуфт кор надошт, шапошап мекард. Ман мешиносам не ки 2013 дар даҳани шоу-бизнес нишон дод. Ва марам амирам мегум шохама. Ба як савол бахшиш пеш гап буда Шаҳбоз. Ҳами нав гап сабуди нашуд хезе клан туда суда фундаментиш кимчиш яка буд гуфти. Ситмиш моз шон ҳами одам буд гуфти. Баъд и уҷа дуруға ягон нафрат дорид ҳами хезе туда сихпорё ки чӣ? Не баха просто нисбати шайх ба прикол гуфтам. Не ба прикол чихе у мардак да нашуд хезе чақчақ дорад дуруға. Барои чӣ ба гап гуфтам ки мега ки ситоми буд пешави мега рӯша сиё мекунам. Ҳами давраи буда любой хе на хе мухлисои ман ҳаракат рой фақат барона тилакестам. Фаҳмиди не хеле. Ман барои чӣ дуруға. Фақат хезера та и неми падешка мекард. Ман акнам медонам ин чико кардагия дар хезе якара Ек ҳамира медонӣ чӣ хеле нағла гапа гуфти гапои балаболия мекард. Паси парда да будӣ? Ма паси пардара намедонам, ма тура медидам. Ҳамаи пишти парда, ҳамаи пишти деволам ту метуфти, ҳамаи пишти дарам братан. Ма пиарщик будам, но моз и буд. Ма намедонам чӣ хеле буд ки боб шина мисол. Ягон договоренс доштанд да, так да значит договоренс. Просто стилшон маъқул буд. Охи ана вот имена. Нигоҳ кун. Не, ай тарафи худам буд буго. Ига рептиҷи. Добровольный буд. Ман агон сум талаб намекардам. Чисто маъқул буд. Ин чизе ки худаш намаъқуле ҳамра продвигат кардем. Ту сайта барои худат ки аги бин доди худо нуқта тиҷиш ки ҷо рептиҷиш мекунӣ. Ёки не. Доди худо ба фикр мекунам як чира бениҳоят зуд қайд кард Санат Шарипов ва Шаҳбоз. ҳами нияте чизе боша ку ай ниятат ҳамун чиз мешкуфа. яъне нияти мо бисёртар продвигат кардани як тарафи реп буд ва ҳамун тарафи реп вақте ки развиват шид дальше рафт реп байн рафт. барои чӣ? барои ки мо ҳама тарафа нигоҳ намекардем. мо мақсадмон худмона продвигат кардан буд. именно из-за этого наконец чизе ки ҳамин қасоб мо мехостум доказать ки ҳамин одамо балаболӣ кеста одаморо сиёҳ мекунанд бисёр хаб бовар накунед вақт гузашт ҳама чӣ худаш то ира сиёнка ки руша шуги хеле ҳамин момент дамаша ки монтаж кия худам бо дада шанс нест нагуфти. Не просто ки ман гуфтам ки ҳамин момент руша сиёҳ кунанд камтар руш як гап занам на самом деле доди худоро ма любой тараф мефаҳмам как организатор, как ташкилотчи, как короче поддержка дар любой сфере, дар любой соҳаи реп да мақсад. Мисол сфераи шумо буд, мисол боя направление дига, мисол Нигеро буд, короче Зардакош буд ва ёш буд. Мақсад ка чизе буд набуд дастгирӣ мекардам одам. дастгирӣ ма ира мефаҳмам, медонӣ чӣ? Ма ира мефаҳмам. Но без акаша буд. Ина мардак ҳози дамҷа ку
презентация кард ку ма кайфш кардам ба худо бо мега якум бор мега ба худо якум бор неста просто медони и ошибка чи буд танки чиқа бугум мисоли гап ту пуй мекини допустим ягон чиз барои халқ пуй мекини як чизе ки худо дар кор тамро продвигат мекини допустим ту мактаб пуй мекини мактаб пуй мекини ки бояд мактаб барои талабои миёна нами яки барои хеш табори худат васам не ки ту мақсад даврун то қам дарси математика 5 соат шава хай асоати ягон дарс дига не хеле шабоз агар тара фаҳмидам ну амҷа ма мегум ку ҳама тарафа ман одам мефаҳмам ирам дахуя мақсад дахуя бошида короче ругаться будем чуть-чуть гуфти ки беҳад кидатиш кардагиам мисол ҳаста яки моменте меша ма инагда фикр мекунам бикунам ҳамин кора мегум дафш ки дига намекунам хай ҳамин мисол шикаста хурмус чиқа дилит мемонай ҳама чи ирам 80 бор не 100 бор дилиш мондагай айма зиёдтар и айма зиёд вкладывать кардагай дамире би тоҷик ба худо но аки ноҳақиш худат гуфтаси ноҳақитон байни хитон айҷа шама дига кор надорам не и проблема ма ия мисоли ҷа барои чи ҳам гап қисм шидаги буда ҳамин гапа мардакиш шон шидаги буда асали овшан дега ғайришон шон ғайришон шидаги буда ғиреб ду қисм шидаги мухлис мегӯям мухлис миде бо чи буд кадме шона мухлис мегӯям мухлис чи гуфте ман защитаи доди худоя чӣ мегӯм ки ҳам даврае ки доди худо дастгирӣ мекардам андеграунднигиро барои хотири чӣ барои ки вес асалини тоҷикистон жанри ошиқӣ гӯш мекард ҳама хеле бигири в основном халқ дар тарафи ошиқиё буд а доди худо кира зад андеграунда ҷумон ҳама вақт акад любой чида конкуренсия вақте бошад зинда мешавад ҳама вақти конкуренсия буд ошиқӣ ғамзадагӣ андеграунд исусу ҳама бамбид мекарданд гӯш мекарданд ҳозир нестам ҳозир ки конкуренсия нест уже чирам сист рафтагиай баъд як савол дига як саволи дига ҳозир андеграунд намеги дастгирӣ мекард барои чи ҳозир мардуми ваҳдата стристарса дастгирӣ намекунад чӣ хеле ки шуморо дастгирӣ мекард хезера давраи мактабишон ролбозӣ мекард ҳамсинфи баронаям ҳамкурс шаюнам мисол ина ёро ҳамкурсш буд дар як соли як бор меомад бо сирш брат гап да он нест ки то что барои конкуренсия чи барои конкуренсия шидан ина мисол ма мисол определит чи намекунам определят намекунам но стристарс бачаи стристарс наму гримбит кайса ҳамаш андеграунд наму ягонташ андеграунд нест чӣ падешка намекунам чӣ падешка намекунам надорам шастиш пари андеграунд хела кидатш кардам Дай худо та пеши мухлисои Шаҳбоз хидматшавӣ онашая будра у комментария бхон ту репам бас кардаги боши вообще ҳамин ҷодарам рафтаги боши ту ҳамуи тра фромӯша кардаги давра рафт вака мисол як матал дакум агар номи Рустам бези Рустам як جنگ در رستم و فیروز میکنن رستمی داستان میاد میگه خودش پیشوا خرق کرد میاد اون سوپکی از رستم میاد نه در روزا بعد مینویسه که رستم اومد و رفت کو مردم توجه که رستم میاد میزنه رستم خود پیر شده هیچ کنه نمیشناسش اما خیلی میشه مکه зато кори ракади ира агар ки мо мехостем ҳам кур карда наметонистем ва ӯ чиза кур карда ҳам намешава ва ин чиз монд уже таърих ҳамин чиза мемона бале ин чиза намешавад переписат карда як хобча далелову як хобча фактҳое ҳастанд ки хаҷа брат баъд чиқа бигум ман риск бисёр кардам охи бисёр ҷо дар чанд боро наха ба худо қасам ре мехондӣ файрод мекардан таблиғоти кариш ту алкогол реклама кардӣ ту наркотик реклама кардӣ ту наша гуфтӣ дар репот файрод мекардан ӯ шӯъбаи оиди кор бо наркотика чи уҷа ҷаримаи на қасум меспурдӣ иш мехондӣ иҷа файрод мекардӣ адели суд ба худо безор шидаги будам лекин хай ҳамин чиз маъқул бо чизе ки медидӣ мехондӣ охи мисоли гап вот именно ки бародар и гузашта буд просто ака омади гап да мисол шуд ки ина и группа ё фақат ҳақиқат мегуфтанд лекин ман дар ҳамин ҳақиқат ҳозир шидаги нестам номи ҳақиқат фақат мефаҳмидем ман натури ина мисол мо репи ҳақ мегам ина мисол андеграунд ака гузашти мо давра надорем просто гап омади гап да ман то ҳозира дар ҳамин андеграунд ҳақиқат нашидидам нем реально шиндаги ҳастира тақада раҳмати рамасада ки чӣ намекунем раҳмати шодӣ дар питер будем беҳад бисёр гапҳое ки вай нисбат ба хезе гуфт лично ман мисол ҳеҷ канест ман ҳеҷ чӣ накардам дар репам мисол дар соҳаи мисоли ами фаъолияти интернетим ягон чам накарда бошам но ман ҳам мардака дард кардам ба худо
гапа ма раҷи ягон чизиш нестай. Омад меҳмониш кардем, омад шиштем, гап задем. Меҳмонам буд Питерда чанд бор. Мара гуфт биё барнома кунем, акамак тун зами барномаро ман мекунам. Ма дар ҷа мисол я одаме ки нейтрален дар як ҷаишкачи нестам. Мара неправильно намефаҳмам. Нисбат бар он, нисбат ай Карлеон сар кардагӣ, нисбат кира неким райдере чи гуфтагӣ набуд. Райдере реально райдер гуфт мужикай. Аз тайни одамое ки дар хезе будан, ай главаршон сар кардагӣ гуфт, ҳамин хезера гуфт. Аввал саздават кардагим гуфт, ҳамиша гуфт. Мисол моҳира пирадавигат кардагӣ пеш бурдагим. 5 кас. Иҷа гуфт баъд ахирон дар ин мақсад дуромадан ососта муши шуда байн короче иш шуд. Мо ахира мондем пои луч. Ҳамин гапаш мара достаточно набуд ки мо мондем пои луч. Барои чӣ мо пои луч мондем гуфт ба хотире ки мо дига дар кор нашидем. Ба буромадан ай хезе рафтам. Бисёр гапҳоро вай бечора гуфт, даканса нагуфтам ки рафт дуруст шуда гапҳо. Агар не гуфт барнома мекунем гуфт намештарӣ мекунем гуфт. Вай алам дошт, ман намедонам барои чӣ алам дошт. Конкретно алам дошт ҳамин хезе ба худо. Ай баронаш сар кардагӣ ба тамош алам дошт. ҳамин хе дуруст шуда гирифт бирафт ина раҳмати худо раҳмат кунаша. Хаяки дига худо раҳмат мағфират куна шодира. ҷоша ҷон. دیگه هیچی گفتن نمیتونیم و آخران سخنان شد. آخران چی قطعی همیو بود؟ برای ریکورد بخدم چند پیشنهاد کردگی بود که بیا می عادی چی هست پیشنهاد کنیم ما با گپ برای پامیرا بگم. اونم مثال آخران رپ که مثال در کانال ما برآمدگی همورا برای چی دام ایمینه پافتم برای چی که باید مسکو می اومد کلیپش میکردیم مثال یا که اینا کی بود جمال گفتنی که یک تا اپراتوری بخای به سرحد نامی کانالش یوتیوب اونم باید کلیپش میکرد در کانال خودش مثال میپارتوف شد باید هم چند واریانت بود نکیم مثال رحمتی گفته بود که ما پیتر میام پیشنهاد دارم همین روز گپ زدیم پگاش خیلی کاری شده است خدا رحمت کنه برای همی میخوام чтобы номои рэперои ки дар рэпи тоҷикӣ саҳми хичона гузоштагиан если чо шунавсам бениҳоят саҳми хуб дорад асоб нами конкуренсияи ғамзадау нигерда ва ами основаи рэпи соли 2015 иси ғамзадау нигер то соли 2019 рэпа нормални меқабид на плаву буд яъне вес ҷомеа дар бораи рэп именно пишти ҳами темаҳо гап мезаданд ва мехоҳам ва пешниҳод дорам мисол ҳозираш дар ҳамин мисол чанд касе ҳастим ҳамҷада ва мухлисодам пешниҳод дорам мегум мушоираро ба номи шнапс кунем мисол мушоира ба номи шнапс ва хай чира уже маслиҳат кардем хади бачаҳакои стрит старс садои кӯчаро ба номи стёпа садои кӯча бай стёпа мекунему мушоира бай шнапс ва фикр мекунам ҳамин чизо ҳамчу ёд фромӯш накунам бале ҳамчу биган кияи барои чи барои ки поколения баъди 3 сол пас мумкин даже фромӯш кунем ки мардако ки будан барои ки уже ҳози батл интереснишон нест оста ҳамин чизо айбайн рафтан мегиранд ва барои ҳамун аввали видеода пешниҳод карда будем ки дар бораи рэпҳафта гап мезанем рэпҳафта барои чӣ рэпҳафта рэпҳафта як двигатели буд ки рэпи тоҷикиро ҳар ҳафта ягон интерес медиромад по-любому ягон рэпер ягон дис мезад ягон кор мекарди бародар медиромад 5 ҷоро мегирифт ҳамада интересни буд кае ки шон рэп мепартофт ҳамада интересни буд и ҳафта метона гирифта и ҳафта метона гирифта ки ҳамун чиз зур буд бахтам 5 дагара дига ҳеч ка повтор накардам не 2 бор ма гирифтам 5 не моменти чиз зур буд эсна мемонику ҳав даврои форҳам буд треки мо на самом деле гринбит мекарди мардак но ма хиёл мекунам ки багаж рэп ҳамун рэпҳафтаи буд багажш мақсад ҳамин қадар мегуфтанд дар багаж мепарафтанд баъд ана мотор двигат саг мекард рэп ё топлива будан дар багаж мақсад ну хай к сожалению короче ана мақсади гапам чиай рэпҳафтара сабаби асосии байн рафтанаши накрутка буд ма фаҳмидам охирон вақт не ҳаматра нагор мекард одаме ки системаи сайтсозиро намефаҳма вай метавона любой вақт гунагор куна но ҳамин пасли охирон ҳамин чи инам ҷамъ омадагӣ вақте ма приложениерам сохтам вообще ма хеле хондум дар ҳар ҷош короче приложение вероятност буд ки накрутка намекунад вақте приложениерам сохтам ки сакирачако ёд гирифтанд боз янвор ягон чизи дига бигӯ ки ягон ба зиндагии хитон ягон беҳбудӣ биёрем ку ҳамин қадар ҳаракат намекунанд ҳамин қадар секретҳои зиндагиро намеёбанд не ки ҳамин рэпҳафтара ку по-любому ягон секрет ягон ҷои диркаша меёфтанду накрутка мекарданд ва аз ҳамин сабаб ма пешниҳод мекунам рэпҳафтара мухлис
голосовать накунаву, як комитет кнем, як комиссия. Комиссия 300, комитет 300 ш мекунем, ёки 500 ш мекунем, комитет ами 300 кас ё 500 кас максимум 1000 кас. ҳастаи мехадар будам. Ҳо. Е 1000 кас, не, чӣ дакро 1000 кас? Репер не, дай ҷаб одамое ки реп ана кини ёк гапи ма давом омаде чанд сол пеш ма дар шумо гуфтам вақте ки судиягӣ мекунем, вақте батл мемонем, вақте каро чӣ чизе ҳаста мисол ҳамин мусобиқа байни реперо, ма гуфта будам ки як одами нейтрал набиёре бимоне актёра примерно ёки мисол ягон общее впечатление. Да, общий, там чизи хичак, кайфият хитад аму чиз батл бигам мисол. Гап шумо мара неправильно нафаҳмида будед. Ва ду кас репер, мисол бывший буд, мисол олдскул буд, чӣ буд, мисол ҳамуро мон гуфта будам. Мен ҳамоз гашти ҳамҷа ахир омади хидад. Ина омади. Салом алейкум ака. Ина омади аз гуфта ки 300 кас ина блогерора раҷа медурури мақсади гап дар. Реперора медурури, бывший реперора медурури. Бале. О, ина меоз аста бо чанд та нигерак мехонад. Узбек адроразан накура. В общем, короче, одамое ки аудитория доран ҳамуро бадурури ки мақсад голи сихшона битан амирата назар дорад. Бале. Яъне и аки добровольни чиза, яъне як мумкин як ҳафтада то 50-60 нафара репартоян. Мисол ту агар судя бошӣ, па кайф метавонӣ 10 ча гӯш кунӣ голос бидӣ. این معنی را نداره که همه هم و 300 گلوسی میگیرن. میدونم. سو کدام میشه گوش کردی لایکش میمونی سو لایک تی حساب میشه. این ایروی همی میخوایم що رپ افتاره میخواهم سیلکه میکنید اینجا که شو اپردل نودامو دوستوب داشته باشن. نه مثال همه دوجه رئیسه دارن نو همون پراوای گلوستیرا همون کمیته 300 میکنیم. یعنی تو فقط پراوا داری گلوستان دیگرو همون لایک مونک نیست. تو میدونی لوگین پاروت میزنی داوت پیدا میشه واسه. خب اسپشیال. خیلی با زور فکری زور. اینجا خیلی میکنن نو عدالتی و نو حقی نسبت به رپرو نسبت به آدمی که نو سر میکنن رپا نمیشه. چخیلی که پیشتر نکروتا بدوزی ولی نمیشه مقصد همش ایروی عدالت میشه بگیم همه مثلا ایروی وجدانش نمیشه ما رپ گوش کنیم اگر رپ با ما موزیک ما دام معقول شد ما گوش ما آدم دام. فرق نداره وایکی. او وای کی هست نیست ما دام معقول شد گوش ما میتونیم شد. Правильно бегу кади. Не судья не сидит да комитет ай комиссия. Просто голос метя. Яъне бо дауҷа ар регламент кардар кора ки ки метавона да комитет дохил шава. Ҳамвора гуфтум аз суҳбат кунем. Мисол одама ма идея ма мея ки одамое ки минимум 3 сол шуда дар репан ё ки 10 та батл кардагиан. В общем ами ягон хел бифаҳмем ки ай репер. Ба яки хичон мисол чӣ дошта бошанд, чӣ намедонам. Репартоян чи? Фарқ надора. Фарқ надора. Не, фарқ надора. Ё ки ягон саҳм шона дар развитияи музика. Ё ҳамҷа дар репера намонем, мисол бывший репер ки намехона. Репер ҳами кадомиш ки иҷа бо минус шувай ки бывший репер метавонад 2-3 ҳафта надроя сай. Не, медроя ҳолада бояд у курси боша. Барои бояд роя ягон чи бояд ҷудо кунӣ. Ана гӯш ки ака. Ака уҷа спил омадиса ҳисоб китобш фарақ шарақ чи омадиса. Мақсада чӣ мера ки ин чизи шахси ма миёни шахси ма якаҷон агар имконият боша репери ки дестуши реперай репери ки музикантай мисол реп мекуна музика мекуна ора нате ҳамин чиза одамое ки репа бас кардаган олдскулана мисол бывши реперана мисол калонан майдан ина мисол ёшам боша 15 реп хондаги боша 20 реп хондаги боша бас кардагӣ боша вай дабите права голос барои чӣ дигар намехона одаме ки мисол خودش هم رپرای هم گل زورا برو در خودش گل بده اوج неправильно میشه. نمیگم که اینجا گپ داوای کی اگر که از ما رپرای تیکوشی را نگیریم ممکن که در اونجا لایک ماکسیمم 5 یا 10 تایی شود. فرق نداره بلوگر رو بگید اونجا. واینر رو بگید اکتور رو. با هر یه رو زورا کندن. زورا نه اخی پاپراسی تو کشون هم بلوگر رو رپر قیمتش دیگه نیست. اپوخه بلوگر رو یا. میدره پروست همجا در گل شمیت چی میکنه دست چی نمیاد. همه پابوش افکت شد دیدم که но ҳами предложения сад та бигира зато честно бигира вот в чём вопрос баъд денки бо метавона обратный эффект шава ки у репер будроя а катре ки мара гӯш кардӣ хеле кардӣ мумкин бедроя да это уже отдельно отдельный уже чӣ меша мақсад чӣ фикр доред дар ҳамин ҷо шабоз фикри ма да чия фикри ма мисол репере ки дестуи шаид дар ҳамин соҳаи реп ремдани мамин ода голос барои права голос натияда дурам чи мисол голос бадам предложение мисол иҷа як чи аст одамое ки мисол бывши реперана мисол олдскулан во ҳақ дорам будурам мисол гӯш кунан одамое ки нав хондаган начинаиши мисол тагдали стари фарқ надора дестиши репера мисол голосша битияд
чӣ фикр дорӣ? нигоҳ куда то что иҷод доди худоам туғри қайд кард на мисолият шума бывший рэпер рэпери пешина ҳозир ма интернет кстати ма интернет магазин мекардагим шоншо будроин задо мисол ма основной ҳозир полный приоритет гуфти гапомада че интернет магазин ма ҷисточи доход основной уҷа я вақт меёби я вақт намеёб уҷа прикин чанд одам рэп мепартояд ҳамаро гӯш кардам агар одамои махсус вобаста боша бивши рэперо хубай агар именно вобаста бошанд дар мусобиқа чӣ бу ҳамин как кор боша хеле бугу ки бекорӣ да бушинав рэп гӯш кунанд не хеле одам чен я ҳафта да мисол любой кас метавона буду рэп гӯш кунад гап дурусте но иҷа гапи дига каки мисол 100 лайкам бигира я рэпер мисол зато качественно мисол честно бигира мақсади ма яс мақсади асосӣ ма яй мисол 500 одам будурем софи рэпер нав сар кардаги хонда наметавона ба тапшка сир мекунад дар дур чиз уна камика мегам да камика тапшка даста сир мекунад мезана ки бухона ба ҳами вай да голос бути будура голос шабуд ахидш бутав хеле намешавхи не гап туғри ака мисоли ҷавози чиқе бугум ҳар кас ай пай зиндаги ша одамои баскаги мисол аз инами комментария да ози комментария да мара мехран ки худат ҳаҷ рафти омади бо дигарора рэп тавсия мети рэп не барад доди худо ба зами ӯ яке гуфти мози гуфтем руш сиёа дигар гуфтем ба зами ӯ любой проблема интернете ки меша мо мардака занг мезанем брат нахели кора нахели проблема ягон бори нашида ки не гуфтаги боша хай ҳа моменто аст ки хо мега кора буд намекунам ва некин зато не нагуфта зато хапа накарда зато хапа накарда мисол не хели ҳолато дар любой вақт мо ҳами одам дар обращаться мекунем ҳазор кору бор қати мисол ҳами одам кора буд мекуна ҳами одам қадр дора моро сухан кард ки хебиё мо ҳам хестем хотири ҳурмати ош омад ҳурмати ҳам бародар омадем гишнамонда гарчи оператор хотири ҳам бародар да на бо операторам хиёл мекунам хотири ош меам барои коси ай ойли кам буи умед нест короче я чӣ гуфтанем бачаҳо кадоме ки мара пиштекран тамошо кардестай ва комментария менависона бисёритон мара хад шум мебине ҳам шум мебине ки ай хуб шум ну бародарои азима да ягон та душман нестем чӣ гапе ма дар инҷа гуфтам агар ягон гапе хато гуфта бошум мисол баланд зада бошум ай ҳамат узур иго вақте неста ки дигар дигар хеле ҳаваки гап занӣ ай ҳаматон бахшиш зиёд мепурсам ҳар як аз чувство дора бахшиш ҳар як аз масъад як чӣ дора ва бахшиши ма бо як бор дигар бачаҳо агар гапам баланд рафта боша но фикри шахсиёи хидмат ё гуфтум мисол ё мара даъват кардан қадр донистан даъват кардан значит ма фикри шахси ма бояд ҳақ дорам фикр ма не ҳақ не акр бояд бугум важният может бит важния барои бародарам амсад фикри шахси ма бародаро гуфтум ва шаҳбозам беҳад чӣ дора калаш янг матури чира бигем надам фура бигем ира чӣ бигем илин макс хуйна да пеши илин макс хуйна да қадар бора кашида иса да тихпор короче не мардак интернет магазин ки шуда ина буд шоншоп аввал номаш ганда қим буд интернет магазин дига кас соат кофтумаш ва фаъл номи созмон шоншоп не як интернет магазин як шиноса реклама кардем бонушо буд задум кӯя чилта бромад намедонам як точкаи дига дошта ба ман хеле бад фаҳмидам братан ман хеле бад аҳамият ки точка буда баъди гуфт ки номаш хина гуфтам братан дурд дига тоқа ки номи осон агу меша шоншоп тамом шоншоп яки зурай фикр мекунам ҳами тиҷоратера ки шаҳбоз пеш гирифтаги агар дастгирӣ кинен будроин дар инстаграм подписатсияш кинен ва ответ ҳастай тарафи шаҳбозам натури ба худо ами ма як вақто гуфтагидам ки ами мухлисои мара гуфтам даъват кардам даже духтарош нарам гуфтам ба худо қасам ман гуфтам дар рэп пайдо меша рэпере ки аймада зура аймада популярни аймада лайк просмотри бисёр мегира не ки дар рэп гуфтам пайдо намеша рэпере ки ранги ман мухлис дошта боша мухлисои ранги ман до сих пор натури ман надидам дар ягон рэпер худ барон намқаз намида худ абдурозиқ худ миллионнико ки яна бастера айке диловара яна ҳози одамое ки гарани грамми доранд не ки ба худо моран ки мухлисои ман мухлис надорам ами основной фахри ма дар рэп мухлисон ба тамом то ҳозир мухлисой чӣ мегам дар сайт ду намуд пользователҳое ҳастанд ки як бор медоранд мебироянд пользователҳое ҳастанд ки уникальнианд яъне ва ҳар рӯз сайта проверка мекунанд мухлисои ту уникальнианд анами ҳозирам нами мисоли гап ман просто сайт мовӣ кардам агар ман боварам кинен ё кине ман намехоҳам ки ҳози бо дарав чун кунад чун хеле кине гарчи машалло бигинам ҷашта машалло бигем баъд гӯш кине гарчи мақсади гап ки дар якум рӯзи мо интернет магазин мекардем 800 сомон мо прибил дидем якум рӯзи магазин беҳтарин натури сагирагала заказ мекардам пацано ман бахто гап надорам вале дина просто мо гуфтем ки
короче, акция дадим ки гуфтем ки не стрим прямой эфир сардем, гуфтем дар ҳолати прямой эфир каси заказ на бо як кросовки дига подарка. Дина медонӣ ба худо акция буд чи и то заказ кесам. خیلی نرمانی با خدا دستگیری شو. молодец. دیگه ما همی داره من گفتگی بودم که در این حیات خیلی بسیاری میدونن که ما 5 کس بودیم تا اویلا 4 کس ما گذاشتگی تا قما موندم. خداوند ما اکاو دو در اپا بارما گرفت زمین مخلص داد. بله. که نتوری میاد در بارما با خدا. بهترین شبود گپ ندارم با خدا شیرین. دا او قپاستی او قد. короче драма. اگر برنامه خدا در خونه تون که اکاو دو در رو میگردونه که مخلص ما را پادش کردم. بهترین любой кора накадами одам ку любой кора накад и то короче падешкаш мекунам да батл бой дудагам порча ҳар ҷуда ҳастаю ман хидам урӯз тамошо кардам батла ба худо қасам ина вало полностью урӯз ман тамошо кардам қати барада ғолибшов якчанд бародар дига якҷоя шидем тамошош кардем алиҷон мирзашов ҳама каса дар офиси барода шидем тамошо кардем батла инаи мардак бой дудагай ку неким ҳама медонам мегӯям бридагай намеодам банам 2 минута фристайлиш ина меодам бридагай мега батли шон да сихпор вирузай ма да ҷой намешина мегам батла ту намепартои акам батл чиш таму батла парто батл мама ох батлои ман чи ба ихелак ки у қайки ма батл кардагим нами ягон батл репертуари кардагим неста просто давраи мода набуд охи ман медонам ма ёд бош агар да ваҳдат якта дига патсан буд номо шаҳидам буромад динам хран хизмайда хелак буд қати хид задагай уҷода хелик видео пидо набуд ваҳда да ҷамъ шидагем намедонам телефон бозор да буд намедонам даги ҷой короче ҳар батл кардаги да куча ваям сагар ай сезгари боло акста шидаги аму ваҳдати қати не ки да не бофандагон садён ку текстил да амиҷа шидаги буд да уҷа шидаги реса ягон не батл да иҷа шидаги я патсана меранги хил майда грымбит мекардам шо да батл ай тезгари болаев ай ваҳдат ай тезгари боло шидаги намедонам тоҷи ма ба худо батл хеле ки ма кадагим батлро тоҷи батл каги набудан ба номи худо мо суличкам а бачада ма ҳар даи ҳафта 3 бор 4 бор мо батл мекунем батл бад безебиш мо чӣ буд ки нами ҷанг охириш нами батл ҳама арматуру ягон санг битақад мерам охири батл мақсад ҷанг регламенти акай доди худо батла мисол пешгирӣ кард мисол батла худаш ба уда гирифт ташкилотш кард ама чӣ кард зуруш кард зато ҷанг намерсед ҳама меомад мирна баъди бо дастчиқад бо ҳама короче ҷура беғарзи хезе ҳама соз будам хене ака ба худо зур ништияк саломатӣ боша омода бачаҳо як хезеам як давраи буд ки хай мо ёш будан намефаҳмидан бисол буд хеле бачакои буд ки ҳам тараф хезеам хеле гапча бисёр мекардам по отношению ма ба худо ма қат чӣ намекардам мефҳум ки вақт ёра дига мекунам барое ки камтарак аудитория калонтар да буброянд аудитория надоштан ам ё ба худо вақте ки андеграунд ма мехондам вақте ки пеш ма андеграунд мехондам у хеле ақорату хеле далбобие ки ма кагин гапо ёли ҳеҷ кагаги нест даре ма ай соперник да бисёр худ ма пас мезадам ки бисёр ама одам будона ки мне ничего теряет в общем эминем ам хекат ку угрожать мекунам мо медонем учат ки чӣ кораи хоҳарат мебра пони хича пас мезана хоҳар уча мега баъд уже намедонад соперник чӣ бига мақсад ам хиба и вешна ма гуноҳи худ ма ба калам мегуфтам худ гуноҳи худ ма рескам мегуфтам ки шантажм накунам пускай ам мухлисои ма буданд ки ма пара мара дастгирӣ кунад хорошо из-за этого не ки вақт дига мекунам одам аудиторият калон шид сини соли калоно гӯшид кардан ба уже хита намефурад албои бихониву хита ҳар гап гӯё ки ақорат низом мекаши уже бародаро дар комментария бинависен дар комитети 300 киёра бигирем ва чӣ кор кунем фикр мекунем ин мавзӯи мо давом дора ва дар оянда бачаҳако уже бо фикрҳои свежи қатӣ меоянд так как мо мавзӯра сар кардем комментарияро фуромӯш накунем ки обязательно бинависен чӣ бояд шавад комитети 300 яъне комитети 300 одаморо интихоб кунанд худшон бо чӣ баъд пешниҳодҳои Сунат Шариповам ба фикр бигирем барое ки имконият ҳастае ки ҳамин шавад барое ки чӣ хеле ки пешниҳод кардестай бениҳоят пешниҳоди хубае ва мо просто побочный эффект шавон шояд десем ки шахсиятҳое ки уже реп да интерес надоранд бывши реперанд ва ёро дар комиссия гирифтан як опасностиша меяд ки метавонанд ва ё просто надороянд голос натан не меша ягон те ки мисол хизматша кардагӣ фикр мекунам отказ намекунад як дар омада голос додан определённи одамо ина мисол ҳастанд направление ки як кас як тарафа гӯш мекунад
ҳаста ки я одам ҳаста ки ҳар ди тарафа гӯш мекунад мега беку кадомиш зур кадай. баъд дар гузашта як чиз даёдум зад как раз дар гузашта мо дар ҳафта чӣ доштем лайк меонди сум меомад мумкин ки барои аму комиссия сесада заинтересоват кардан як лайк як сума хеле моне мумкин ки баъд бидроян уже биган хай бия гӯш кунем 10 сум дар кора касега ласават кунем. ишам дар оянда мешавад ки ҳозираша фақат бюджети репафта ҳам бюджет 6000 сомон ҳар моҳ 1500 сомонӣ 500 сум 400 сум тинков 300 сум 200 сум 100 сум хел метавонем кадан ки брат бин масалан гуфти худод як ҳафтада мумкин 500 та трек партован ҳамира де этап кунем масалан якум этапша лига хати кунем не просто ҳаму 50 та трек масалан халқ гӯш кунад ай просмотрша чун лай интихоб кунанд ай ҳаму гиранд масалан 10 таи зур-зурша бироран ҳаму худш лайк мони худш боло бромада негира ку ака ҳамин кадомиш бисёр лайк мегира не барои ки ҳаму лигаи 300 масалан 50 та трека гӯш накунад гуфтеса ҳаму самои топша типа мо пешниҳод кунем ҳаму халқ якум этапша гӯш кунад десятка брат топ 10 ша бирора кидава лигада не ака ин чиз дуруст нест ба хотире ки ака ҳозир гуфтаста ки накрутка зиёд шудагия инам ҳозир чия накрутка бо ҳаму комитет репоира гӯш мекунад ки накручиниянд нигоҳ ки репафта чанд ҷо дора 5 та ҷо дора ту коре кун ки ҳамо топ 20 бироя комитет ай 25 ҷа бирора топ 20 бировардан чӣ кунем хидмон топ 20 бировардан не хитоне ту вообще қуш наша ту ҳаққи қушравӣ надорӣ либо комитет ша брат не ма иштирок намекунам вақте комитет шиди ака ту вообще иштирок не медонам ман ту хур надорӣ ака ҳаму ягон платформа партов ки накрутка нашуда ҳамаи платформа накрутка мешавад ака ҳозир як коро кадести анку ман худам ютуб аяр рӯз накрутка мардак 100 000 переход додаста 100 000 накрутка додаста ҳеҷ гап надора ту ман авига ахта ман ту бисё алҳамдули реально ака реально чизое ки ман мисол мефаҳмам за кадрам не ман дар пушти экран мефаҳмам реально чизо ҳаста даҳёдака ки на мардак биромада 4 та подписчик дора намедонам ягон 10000 историша тамошо мекана намекана 50000 переход додаста 100000 переход додаста мардак у 100000 агиҷо меояд у 100000 бекор дар гиҷоай ман 400 спонсор гирифтам гуфтам хайр накрутка шукром $1 ҳисоб кардам $1 10,000 подписчик меояд ки пагашда мерава $400 давай гуфтам $400 бешир аз худ кунам натури нами 100,000 бола ма мекунам хиёл мекунам ки любой гип накрутка дора ина гӯш ки ман одамеро мегум та нам хатим рафиқай ҳар рӯз хатимай 156000 подписчик дорад данима мен 100,000 ай переход омодагиай историяс амура чанд касе бина 1600 1700 ҳаму 30000 ма соз нестай ки мисол 5000 6000 мара мебинад спокойно бале ями накрутка ганда аккаунт накрутка историяша мегалтонад 16000 буд подписчиком 30000 35000 просмотрам дод историяс вақти пикида то 50000 просмотрам мехистад яким 16000 подписчик доштум ба худо одамо 100 миллион доран медрои лайкошон ҳам чени моа почти ози ҳам хе фаҳм мекунам мардумат мақсад ҳаму сторис чанд худам мебина ҳамушам накрутка мезанад я 15-20,000 барам аро нишон додам аро нишон таки намо просмотр накруткаи сторис $1 будам 3000 шанс май бугу мо медонем ту намедонӣ ту медонӣ там мегӯ $1 3000 просмотр сторис чанд сум буд мегам ман намедонам медонӣ гуфтам бугу сторисам просмотр накрутка канамаша ман ютуба кардам ҳам прямо эфирам накрутка ман медонам ая одаме ки ина медона кира мегум ози ман медонам ая одамеро ки полни тамом видеошо накрутка мезадам ин мина одамеро ки ту мекадиш ба номи худо қасам инами қадар шудага агар як просмотр як подписчик чима агар ба номи худо ман накрутка кард бошам хеле ман кайф наметам ман мефаҳмам расшод ма гирифта кор бикунам медонам ки инами 20000 дорам инами қадар шартива
як каскари гап мезани расшота мегири уверния гап мезани Шабоз ба ма худо видео пацаное ки мегуфтанд ки ака биё ман сайта накука мисоз кунам ман бахто намемоду ё кинам гиф пифишин сода мега да байт кунам намифурам Шабоз ма як видео парфтум скори да YouTube парфтум 14000 просмотра гирифт 18000 просмотра гирифт ай мусора партофтум мусорка дагин куда куча мусора партофтум надромадум шабанам худо 600 чанд ҳазор просмотра уже рафти забули бозам ра 600 чанд ҳазор 670 ина ҳазор параз 500 о уна видеора ма надидам ки чӣ рафта инаму яташ нарафт яташ рафт шорт ма ягон шорсо о ну ма дым боша да каналам ягон чи партагне сина будрози бура турс мара будробин ман амрӯз шорсои хма наваҳмия додум то 500,000 хест матра гусел кадесам ку ҳаҷ рафтан да Ӯзбекистон да 580,000 бача ма дым моҳшиди чи напарсам охина айта ду моҳ ай ман мумкин ягон 4 моҳ шида 4 моҳ ду видео партагин брата просто шорсора ми чӣ қади рафтагия канал бахват этра аки канали навма гуфтесам фай наво роз продвигатор ира би 569 518,000 хай камера нест метра спокойно темои соза чикаде эбе хайр хишкака бачаҳако саломата сарбаланд бошен мавзӯи оянда ҳамин чиза давом метем илтимос дар комментарӣ бинависен ки мо мавзӯи оянда комментариҳои шуморам мегӯем ки ин бародар я пешниҳодҳои зуртона дар ҳаминҷа мехонем ва яке дар пешрафти реп ҳафта трамп хуш мешавад хай